Ҳа, шукр, мана имрӯз ҳа ид дорем. Раҳмат, раҳмат, занак, раҳмат. Баъзан вақт хафа мешӣ, ки ман шав дер мебиём. Охи, хизмати милиса ҳаминда. Раҳмат. Ҳа, инҷа ҳамин қадр тӯҳфаҳои зӯр доданд. Ман ба чӣ доданд? Ман ба гул додам, бо грамота доданд. Че, пул надоданд? Пула барметиҳам, фақат ҳамин занак гапачи пул ҳоли ҳамиш нақд мешавад. Майли, саломат. Рафиқ командир, рафиқ командир! Смирно! Рафиқ командир! Смирно! Рафиқ командир! Команда смирно, молокосос! Рафиқ командир, ҳо, янгам аст ку. Нафаҳмидам. Ҳо, янгам аст ку. Кадомиш? О, вай, сеюмаш ку, пеши ту омада. Чӣ? Пеши ту омада. Смирно! Пеши ту не, пеши шумо. Пеши мо дин омада буд. Ман туя куҷо роҳӣ кардам? Бозор. Барои чӣ? Барои гӯшт. Гӯшти чӣ? Гӯшти гӯспанд. Ту гӯшти чӣ овардӣ? Гӯшти гов. А чӣ ба гӯшти гӯспанд наовардӣ? Охи, ҳамун қассоба гуфтум, ки гӯшти гӯспанд те, гуфт, ки э, фарқ надора, ҳами гов қатиам гӯспандо гаштагия. Ҷинояткора биёр. Биёрам? Тез биёр. Ҳозир. Пеш бидро, ҷабё, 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 пеш бидро, пеш бидро. Рост бе. Ассалом. Ака командир. Акет хони очет ба чӣ гап? Шабка ман ауҷода футбол кардам. Ке? Млесо. Ту худат куҷо ба будӣ? Хидмат дарвозабон шинондам. Парто, ҳа, чӣ гап? Чӣ не? Гӯш кун, мана нигоҳ кун, чеҳри ту шинос. Ман ҳамин куҷо ба дидаги, бисёр дидаги ма туя, ҳа? Мо ҳаминҷа тез тез хабар мегирем. Тез тез мебиёӣ, а? О. Хуш, хонаи корманди органа чӣ ба оташ задӣ? Чӣ ба аллоҳ зади хони мардака? Ма хона корманди органа оташ поташи назадам ма. Ҳа. Ма накардам, ма ба гардан намегирам. Намегирӣ? Не, ба гардан намегирам. Ҳоз я отдел навбуромад ҳаст, нав ташкил кардагӣ нада оли. Агар ҷеғ занам, ҳами хе мезана, ки мурди Ленина ба гардан мегирӣ. Ҳозир як, ду. Не, не, хеле кошидагӣ нест. Охи, ман алов назадам, як воқеа рӯй дод. Охи, баъд ҳамун хонаш даргирид. Чӣ хеле воқеа шуд? Очам гуфт, ки ҳамин хона дар муши калона, муш. Гуфтам, муша биё бикиш, ки ҳама пул мол либосҳоро хӯрдага. Барои ҳамин муша кофтам, ёфтам, ана ҳамин қа муш буд. Ҳазури қара мушам бензин дар тар кардам, дар додам, ҷонаш сахтӣ кард, муш ай дастам ҳуй хӯрд. Ҳамин дави хонаам милиса даромад, хонаи ҳамсоя. Баъд чӣ шуд? Ӯ ҳамсоя бизнесмен ай. Вай корманди орган ё бизнесмен? Корманди орган, бо бизнесмен аст. Не, чӣ бизнес мекунад вай? Хлопушка мефурӯшад. Аз Хитой мебиёрад? Не, оптом ами мардум мегирам хлопушкора. Баъд чӣ шуд? Оптом мегирам, мефурӯшад. Ба хулас. Ҳозир ин гапото ягон ҷои дига ба гуфтагӣ? Не, ягон ҷо. Фақат ман ба гуфтагӣ? Гап зан кани. Баъд ҳам пули хлопушка ку, ям мошин иномарка гирифт. Харид ми? О, иномарка, Запорожец харидагия. Баъд ҳамун муш сӯхт. Баъд? Қафош пешкам сир кардам, қафо ҳамун муш, ки дуруни оғил да дур омад, оғил ҳамун корманди орган да дур омад. Баъд чӣ шуд? Баъд дар дуруни оғилаш дад натаи коробкаи чӣ буд, коробкаи на хлопушка мондагӣ буд. Ҳамун муш дар гирифта, ҳамун дуруни коробка да дур омад. Ҳамун хона талақопулақ сар шид, кафид хлопушка. Дар дуруни оғил ду гов, ду гусала ҷинҷак зад. Баъд чӣ шуд? Мара милиса фарёд кард, хонашон буд, ҳамунҷа хонашон мара лат кард. Чикор кард? Латм кард. Лат накард вай, ту ба адаб дод, адаб, фаҳмидӣ? Ҳами хел адаби дод, ки ҳама ҷон сия шид. Ман гуфт, ки агар кормандои орган гирифта бурданат ҳамун отдел, бо нагӯ, ки хонаи корманди органда хлопушка буд. Чӣ буд? Трақопараш ҳама фаҳмидагӣ буд, бо нагӯи хеле, ки ба муда ҷазо медад. Гуфтум, ха, чӣ бугум? Баъд бугум, ки трақопарақи чӣ буд? Гуфт, ки бугӯ, ки дар ҳамун оғилаш ҷигори попкор майку. Гуфт, бугӯ, ки оғил нам хеле буд, трақопулақ ҳам ҷигори. Аҷоиб, ту ҷинояткори аҷоиб будӣ. А бояд, майлаш, як деле дигар рӯй задааст, фаҳмидӣ? Деле 248, 248, қисми а, б, в, г, д, э, ё, ж, з, к, л, м, ҳамин хел бисёр. Вай ки Фаҳмидӣ? Чи бар риши бобои барфа сӯзондӣ, а? Риши бобои барфа чӣ сӯзондӣ ту? Э, ака командир, ӯ риши бобои барфра ман насӯзондам. Ҳаби бобои барфӣ ши. Чӣ шуд? Ҳамун рӯз пеши ачал соли навида шитагӣ будам, ки яке бобои барфи ман адӣ. Гу бачам, як дақиқа иҷа биё. Ман хелам хеле пеши бобои барфӣ рафтам. Чӣ хеле рафтӣ? Ранги одам равӣ намешад, мулоим мулоим равӣ намешад, не хеле. Охи мо ҳам хеле мегардем, ҳам хеле. Баъд чӣ шуд? Баъд гу бачам, нос надорӣ, бизанем, кайф кунем. Гуфтам, не, нос надорам, сагарет дорам, гуфтам. Чӣ дорӣ? Сагарет. Сагарет не, сигарет. Пар даста. Нақл мекунӣ, гӯё ягон қаҳрамон нишон додта. Э, ту мана хеле ноҷинсак набин, ҳамин мезанам ку. Охи ман чикор? Гусар ту хӯли. Ҳозир як бонги хатар занам. Давомаша гап зан. Баъд гу ки бачам, сигарет бите, хеле чорта дуд кунем. Сигарета додам, гу бачам, гирён ку. Гугурчу ҳозира намедонӣ чӣ хеле. Ҳамин хел дар мети, аз коркаш мепара ку. Ҳамин хел дар додам, паред, риш пахта буд. Ҳамин хел зад, сӯхт. Бобо барфӣ қапуф кардам, ки намуд. Ой, калакаду, одам пахтаи пуф мекунад, я? Э, гуфтум пуф кунам, бумура ки хеле наоборот шид, хеле шид, як аланга зад. Бобои барфиёту куҷо ба? Қараболо, 15-ум корпус ба хоб. Чандум корпус? 15-ум. Мурд мевай? Не, намурда, базур базур нафас мекашад. Одам одамгарӣ гуфтани гап аст, ягон бор рафта хабар гирифтӣ? О, рафтам, нашинохтам. Я чӣ ба? 90% аз сӯхтагӣ сипсо шудагам. Инаш дарди ба хайр, инаш дарди ба хайр. Бо як ҷинояти дигар кардӣ, худ қоил шав, кадомаш буд? Кадом? Кадомаша? Балиса. Балиса. Накардем, не ки ман милиса. Чӣ? Милисара задам. Милисая задӣ? Вай бечора балниса ба хоб. Ман ҳамун милисара ман назадам. Ана вая ки зад? Ҳама гуноҳро дар сари ман мезананд. Ки зад вая? Ӯ худаш худша зад. Чӣ хеле зад? Пеши сараш пачақ буд. Гап зан. Ман ҳам милиса дар пеши ҳамун нами пеш нами центр ба марказ даштаги, о, яке мара дид, ҳамин хел нигоҳ кард ҳамин тарафи ма, гуфт ки иҷа биё. Пеш рафтам, гуфт, хела пушка кафондӣ. Гуфтам, не, ака командир, ман накафондам. Гуфта, кафондӣ, кавза, ту хела пушка кафондӣ. Гуфтам, ака милиса, дод наза, ки овозот мегирад. Гуфт, корите набоша, мы институти санъат шӯъбаи операра тамом кардем, овоз меразад. Баъд чӣ шуд давомаш? Баъд қатъия ҷураш ба шапкаш аз сараш гирифт, ҷураша дод, пеш як деволи цементблок ба ман амон. Ҳам хеле нигоҳ кард, ду бор тараф ман хеле хеле кард, аз чашмош фаҳмидам, ки ози калачқаи дар кала мезанад. Ба ҳамин хеле ки зад, ман калам аихе кардам, сар мерезад, дар цементблок зад. Ба худам тоқ қишдагӣ будам. Сараш то охури хеле хеле нигоҳ кард. А бача, шумо ҳасанисени? Ту қаҳрамон нишон додӣ? Рафиқ командир, мо барои табрикоти шумо як суруд бихонам, рафиқ командир. Ту акун ба ин кора халос шуда ними? Не. Сурудам мехонӣ, бо як 10 сола ки дигаам истироҳат мекунӣ, майлашми? Як ҷои зӯр ҳаст унҷа ба. Куҷо? Куҷо? Як ҷоҳа ки зӯр аст, ман ҷоша намегӯям, худат мебинӣ унҷа. Хеле ки ман мехонам суруд, шумо баробари ман хонед, рафиқ командир. Суруди нағд ми? О. Танқид намекунӣ? Не, не. Росташ ми? Майлаш.